бародароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва аз дарди дандон азият мекашанд, ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед ва аз номи канали Юрист TJ ба онҳо муроҷиат кунед, ба худ тахфифҳо бигиред. Ба ҳама намуд дарди дандон онҳо муолиҷа мекунанд. Ҳамаи шуморо он бародарони тоҷик интизоранд. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист TJ. Видеои нав қайд мекунем дар ин видео дар мавзӯи интихобот. ба хотире ки дар комментарияҳо бисёриҳо пурсон шудаанд мо ки интихоботи чӣ баргузор мегардад дар ҷумҳурии Тоҷикистон. ба фикрам ки ба андешаи баъза нафаро интихоботи президентӣ баргузор мегардад. Ҳамихе қайд кардан ба хачон, леки фикри хатои интихоботи депутатҳо баргузор мешавад санаи 1 марти соли равон. интихоботи вакили маҷлиси вакилони халқӣ баргузор мешавад дар ҳама ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон аз соати 6 субҳ қайд кардагианд то соати 8 шаба. Инак бармегардем ба мавзӯи саволу ҷавоб ки саволҳое ба мо пешкаш кардагӣ буден. ҷавоботона мегирен ӯзи. Як кас зариҷа навистай: Муҳиддин, салом акай Сорбон, дар бораи туй мегуфтен чанд соат иҷозатай? мутобиқи кодекси танзими ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҷашну маросимҳо туй анъанаҳо омадагие ки ба ҳар як шаҳрванде ки туи арӯсию домодӣ баргузор мекунад 3 соат иҷозат дода мешавад. Умед Бобоев нависад: салом алейкум акай Сорбон. ҳамин саволи мада ҷавоб медодӣ. Соли 2018 ба моддаи 237 қисми д банди б суд шидагим, 2 моҳ дар СИЗО шидагим, баъди 2 моҳ суд биромадем. Судмон 5 протсесс кашида, аз сари суд озод шидам. Ман ҳозир судебни дела дорам. Ҳозир худам дар Россияем, Тоҷикистон равам, хизмат мебаранд мара ё ки не? Ҳамин саволи мада ҷавоб медодем. Моддаи 237 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи авбошӣ омадагии қисми дуюмаш дар бораи истифода бурдани силоҳҳое ки ба монанди истифода бурдани предметҳое ки ба монанди силоҳ истифода мешаванд, мақсад ба монанди корча ё ки дигар намуд чизое ки шумо дар ҷанг ҳамура ҳамчун предмети силоҳ гуфта истифода мебарен ва зарар ба саломатии як кас мерасонен ё ки мезанен, аму одам шахсият мефавта. Дар ҳамин моддаи 237 қисми д ҷойгир шидагие мутобиқи қонун ин шахсиятҳоро ба хизмати ҳарбӣ даъват карда намешавад ва намебаранд. Муҳаммад нависад: салом акай Сорбон, ҳамин паспорти пластикӣ аз байн мерава меган. Ростай паспорт хати загран як мешавад. ҳамин ягон воқеият дора. айни ҳол ягон воқеият надора. Воқеият мо пеш аз як навор баҳри тамошобино кардагӣ будем ки дар мавзӯи аз нав ба қайд гирифтани симкартаҳо ва аз нав кардани паспортҳо, яъне ки паспортҳое ки монанди китобча буданд ҳамвора ба паспортҳои пластикӣ иваз мекунем. Манучер нависад: салом сози ТНЖ, ака заошини бошӣ, 2 сол хизмат мекунӣ. Албатта шахсое ки шуъбаи ғоибона таҳсил мекунанд тӯли 2 сол хизмати ватан модар мекунанд. танҳо ин шахсиятҳоро дар вақти ҳамун дарсошон ай хизмат озод мекунанд. мақсад ки ҳамун заочини мехонед. агар шумо вақте ки ба хизмати ҳарбӣ даъват шуден ё ки аблава қапилбуртон дар вақте ки ҳамун дарстон сар мешавад 20 рӯз аст ё ки 40 рӯз аст, тӯли ҳамин қадар вақт шуморо озод мекунанд, ҷавоб метиҳанд бо тариқи справка. Насимҷон нависад: салом бародар, савола ҷавобша интизорум. Апашкаи мо 4 фарзанд дорад, 12 сол шид зиндагира. дар хонаи шавҳараш рӯзи сиёҳ дорад, яъне қиёматай. меган ҷудо мешавем. қонун чӣ мега боз? ҷавоб интизорум. қонун дар ҳолате ки шумо агар ҳамун зану мард ҷудо шудани бошанд, мақсад ин ҳолатҳое ки худат гуфтӣ, ман намедонам унҷа чӣ ҳолат рух додагия ё ки чӣ саргузашт дошидагие. танҳо роҳш ҳамие ки мақсад вақте ки шумо ариза ба суд пешниҳод мекунед, дар уҷа то ҳалномаи суд биромадана, ҳамун суддае ки аризаи шуморо қабул мекунад, баъдан ӯ ҳалномаи худша бояд биброра дар ҳамин мавзӯъ. лекин пеш аз ҳалнома бировардан ба шумо муҳлати оштишавӣ метиҳанд. муҳлати оштишавӣ дар кодекси оила барои зану шавҳар омадагие ки мақсад зану шавҳаре ки барои ҷудо кардани акди никоҳ ариза пешниҳод мекунанд, бояд аввалан ба онҳо муҳлати оштишавӣ дода шавад, яъне аз 3 моҳ то 6 моҳ барои пушаймон шудан ё ки дигар намуд гапҳое ки мақсад ай фикри хичон мегардану меган мо ҷудо намешавем. ба ҳамин хотир аввалан муҳлати оштишавӣ дода мешавад. Анис нависад: салом бародар, патент ай касби аппарат чӣ фарқият дорад? ҳамира сода карда мефаҳмонед. мутобиқи кодекси андоз омадагие, дар китоби кодекси андоз омадагие патент ай касби аппарат чӣ фарқият дорад? Патент ба ҳамун шахсое дода мешавад ки соҳибкори инфиродиянд, яъне ба шахсое дода мешавад ки ҷои кори ҳавайҳо ҳамун
мағоза ё ки дигар чизҳо на камтар аз 10 квадрат бошад. То 10 квадрата патент торӣ мекунанд ва баъд зиёда аз 10 квадрат кишид ба вай касби аппарат дода мешавад. яъне ки пулш патент камтар ва касби аппарат зиёдтар ба давлат пул пардохт мекунад. Привет навистай пака. Салом акаи сормонака, дар Россия бошӣ, барои хизмат даъват карда шавӣ. На ои чӣ кор карда метавонанд? Падарамро ҷаримаи суд ягон кор карда метавонад. дар ҳолате ки ҳамун повистка ба хонаи шумо меояд, вақте ки повисткада имзо мемонанд дастхат мемонанд ки мисол мо розием, дар ин ҳолат бояд шартан ва заруре ки худи шуморо яму Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон ҳозир бикунанд. Ва лекин инҷа боз як гапи дигаре ки ҳар шахсе ки 18 сола боло шид, вай аллакай барои худаш ҷавобгар аст. Ин маҷбурӣ нест ки мисол ба хонаи мо шумо ягон коргарои мақомоти ҳифзи ҳуқуқ меояд барои мо шумо биган дастхат монанд дар инҷа. Мақсад вай розигии падару модарат худ шавад. Субҳаналлоҳ навистай. Салом алейкум бародари азиз. Соли гузашта сим-картама ба қайд гирифтам. Боз имсол ба қайд гирам. Агар ба паспорти китобчагӣ дар назар дошта бошӣ, ҳозир албатта ки бо айнав ба паспортҳои пластикӣ аз сари нав бояд ба қайд бигирӣ. Муҳаммад Назаров навистай. Салом ака. Аблава ай ҳозира сар шидай ай моҳи феврал. Шумо мегӯед аз 27 март сар мешавад. ай моҳи феврал ахирош бародар мо қайд кардем ки повистка тақсим кардан сар мешавад. яъне ки ба ҳар як хонаи шаҳрванде ки синни солаш ба хизмати ҳарбӣ расидаги повистка рӯй мекунанд ва фармони аблаваи баҳории 27 март меброя а 1 апрел аблава кардана сар мекунанд. ғарибача навистай. ака дар бораи маскуният бешиноснома бидуни қайд ягон маълумот медодӣ. ҳамин оё ҷарима дорад ё ки не? албатта дар кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ моддаи 469 дар бораи маскуният бешиноснома ё бидуни қайд омадагие ки аз 1 то 2 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ҷарима таъин карда мешавад. ва инак бародарон мавзӯи имрӯзамона ҷамъбаст мекунем. ягон саволи дигар боша саволтонро метавонем пешкаш бикунем ва дар канали мо юристиҷей подписатсия кунем. Худоҳофиз амакаса.